О, чиёром, тамом. О, зебида. Тиёре? Биё рафт. Салом алейкум тамошобинони азиз. ин лаҳза мо дар беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ қарор дорем ва бо доктори калон имрӯз ҳамсӯҳбат мешавем, мефаҳмем ки чӣ хел касалиҳои рӯҳиро соз мекунанд. Масалан, биёед имрӯз дар меҳмонии мо докторе ки чандин касалиҳои рӯҳиро шифо кардаган, соз кардаган имрӯз дар меҳмонии мо ҳастанд. Хуш омадед. Устод саломат бошед. Ташаккури зиёд. Хуш омадед ба ин беморхонаи мо. Албатта мо солҳои зиёд аст ки тӯли 12 сол мешавад ки ман дар ин беморхона кор ва фаъолият мекунам. ҳамчун мутахассис чандин бемориҳои касалиҳое ки рӯҳӣ мешаванд, яъне девона мегӯем, аз ақл бегона мешаванд, ҳамаро мо табобат карда ба хонаи худашон соқу саломат бурда мерасонем. ана рости гап шумо гуфтанед ки мо чӣ хел бемориҳоро табобат мекунем. ана чӣ хел мо ҳис мекунем ки девона соз шудааст. мо ба ҳар далелҳо исбот мекунем да, ака бародар. Якум далели мо, якум исбот кардани мо ҳамин хеле ки масалан мисол мегирем да, ака. ҳана бизара як вана мондагӣ, ванаро пурри ов мекунем. ванаро пурри ов мекунем, як косаи калона мемонем, косаро мемонему, дар бараш як пиёла мемонем. ана баъд девонаро сар метем. ана девона ки омад, аба худтон фаҳмидену, ва девона ки омад. хуб, яъне гуфтанед, шумо гуфтанед ки агар девона соз шуда боша, ба ҳамун косаи калона гирифта, ҳамун оборо айвана холӣ мекунад. ҳамин хел? додар як минут камерата букуш. ҳамирам бигирем, ҳам девонахонада регистратсия кунем. додар хело девона ки соз шуда боша, даҳанаки ҳамун ванаро мегира, худаш мера. сомонаи душанбе лайф ҳам қадами шумост. ба канали мо обуна шавед ва аз видеоҳои нав бохабар шавед. дастгирии шумо пешравии мост, пешравии мо хурсандии шумост. пас бо мо бошед.